салом мухлисони ҳамешагии дастаи барселона. Алеманӣ меравад, вале ҷои ӯро кӣ мегирифта бошад? Ансу Фатиро бо кӣ иваз кардан мехоҳанд? Ду сабабе ки Рафиняро намехоҳанд ба фурӯш гузоранд. Месси аз Левандовски дар бораи вазъи Барселона пурсид. Ин ва дигар хабарҳои ҷолиби дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш мекунем. Баровар чишта, лайк ва обуна шуданро фаромӯш насозед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар навори қаблӣ оиди қатъи ҳамкорӣ кардани Матео Алеманӣ пурра маълумот додем ва сабабҳои онро низ қайд карда будем. Пас савол мешавад ки баъди рафтани директори варзишии Барселона кӣ ҷойгузини ӯ мешавад? Мо якчанд вариантҳои имконпазирро пайдо кардем ва ҳоло бошад бароятон мегӯем. гуфта мешавад ки Деко ҳафтаи оянда барои шунидани пешниҳоди Барселона оиди ин вазифа меояд. албатта ки Деко аз ин гуна ранг гирифтани кор хушҳол аст, вале пеш аз қабули пешниҳоди Барселона мехоҳад ки боваринок будани онро дарк кунад, чунки Деко маҷбур аст ки аз Сан-Паулу бо оилааш ба Барса кӯч бандад. илова бар ин Деко фикру назари Хави ва Кройфро шунидан мехоҳад. Фернандо Корро, директори генералии Байер, метавонад ивазкунандаи Алеманӣ ва дар сурати рафтани Кройф ӯро ҳам иваз кунад. ӯ дар Барселона таваллуд шудааст ва хушҳол аст ки худро дар рӯйхати номзадҳо ба ин вазифа мебинад. ёрдамчии президенти Порту Витер Бая низ метавонад директори варзишии Барселона таъин шавад. ӯ собиқ бозингари Барса аст ва корашро дар Португалия хело баҳои баланд медиҳанд. ба ақидаи шумо кадоме аз ин номзадҳо бештар имкони иваз кардани Матео Алеманиро дорад? фикри худро ҳатман дар комментария қайд кунед. тибқи хабарҳои охир, Рафиня имкони тарки Барселонаро дар ин тобистон баррасӣ мекунад. гарчанде ки ба ин бовар кардан душвор аст, вале агар барои бозингар пули ҷиддие пешниҳод шавад, Барса метавонад ба васваса афтад. бо вуҷуди ин, Диарио Спорт менависад ки Барса то ҳол ба фурӯши Рафиня комилан мухолиф аст ва ин ба худ сабабҳои асосиро дорад. якумаш ин ки рафтани Рафиня барои клуб зарари молиявӣ хоҳад овард, зеро ӯ ҳамин тобистон бо маблағи 58 миллион евро харидорӣ шуда буд. каталониё танҳо дар сурате фоида ба даст меоранд ки агар дастае барои ҳамлагари бразилӣ 90 миллион евро ё бештар аз он пул пардохт кунад. сабаби дуюмаш ин аст ки Хави аз Рафиня рӯзҳои охир комилан розӣ аст. ҳамлагари бо маҳорати Барселона 10 гол задааст ва 11 паси головарро ҳам ба номаш сабт кардааст. роҳбарияти Барса ба ин назар ҳастанд ки агар Рафиня фурӯхта шавад, пас иваз кардани ӯ хеле душвор хоҳад шуд. оиди Ансу Фати аллакай пешниҳодҳо оғоз шуда истодаанд. агенти футболбоз Жорже Мендеш барои Барса варианти ивази бозингарро бо ҳамлагари дигаре дорад. ба навиштаи Релево, Мендеш ба каталониҳо пешниҳод кардааст ки Фатиро бо Рубен Невеш дар доираи шартномаи ивази бозингарон амалӣ созад. қайд карда шудааст ки Барса бо ивази таланти ҷавони худ бо ҳамлагари португалӣ метавонад иловатан фоидаи молиявӣ ба даст орад. инҷо нюансе ҳам ҳаст ки Барса ба Невеш мароғ зоҳир накардааст ва Фати бошад намехоҳад пойтахти Каталонияро тарк кунад. қаблан ҳам ишора шуда буд ки Фати танҳо дар сурати шомил нашудан ба нақшаҳои Хави метавонад ки тарки даста кунад. ба ҷои Невеш, каталониҳо мехоҳанд ки Илкай Гундаганро ба даста ҷалб кунанд ки тобистон агенти озод мешавад. ба ҳамин хотир қабул шудани пешниҳоди Жорже Мендеш амалӣ намешавад. дар ин мавсим Фати бо пироҳанҳои Барса 46 бозӣ гузаронида 7 гол ва 3 ассистро ба номаш муҳр задааст. оё омадани Невеш метавонист ба Барса кӯмак кунад ё ин ки ин ивазкунӣ боз ҳоли дастаро табоҳ месохт? кани оиди ин мавзӯъ фикри худро дар комментария қайд кунед. Месси дар маросими ҷоизаспории беҳтарин бозингари сол аз рӯи фарзияи Лауреус бо ҳамроҳии ҳамсараш иштирок кард.
ин маросим дар шаҳри Париж баргузор шуд, ки он ҷо ҳамнагари каталониҳо Роберт Левандовски ҳам ширкат варзид. Наворҳое баромаданд, ки он ҷо Месси ва Левандовски бо ҳам пеш аз оғози маросим ҳамсӯҳбат мешаванд. Ба ин суҳбат ҳамсари Месси Рукуцо хело бодиққат назар мекард ва гуфта мешавад, ки Месси оиди дар куҷо зиндагӣ кардани Роберт ва вазъи Барселона суол кардааст. ҳамсари Месси илова мекунад, ки ба оилаи Роберт боду ҳавои Барселона бисёр писанд омадааст. Лео Месси барандаи ҷоизаи беҳтарин бозингари сол шуд ва аз ҳамдастааш Килиан Мбаппе пеш гузашт. Месси аввалин бозингаре гаштааст, ки ин ҷоизаро 2 маротиба соҳиб шудааст. хуб, мо боварӣ дорем, ки бо сипарӣ шудани вақт навгониҳо ҳам оиди бозгашти Месси ба Барселона зиёд мешаванд. ҳатман обуна шавед ва дар ҷараёни ҳама гуна хабарҳо бимонед. То буздид.